видеоҳои кӯтоҳи амудии шабакаҳои иҷтимоӣ имкон медиҳад, ки дар ҳама шароит онҳоро тамошо намоӣ, аммо на бо садои баланд ва дар дохили нақлиёти ҷамъиятӣ, ки барои дигарон нофораму дилхарош мегардад. аммо аксарият бо ворид шудан ба нақлиёти ҷамъиятӣ телефони худро рӯи даст гирифта, то берун шудан аз нақлиёт видео тамошо мекунанд ё бо дӯстону ҳамсолонашон гуфтугӯ мекунанд. агарчи истифодаи телефони мобилӣ дар дохили нақлиёти ҷамъиятӣ бо чанд омил мувофиқ нест. истифодаи телефон метавонад атрофиёнро парешону мушавваш созад. гуфтугӯҳои телефонӣ, гузоштани мусиқӣ, оромии мусофирони дигарро халалдор месозад. аммо баъзеҳо аз қоидаҳои истифодаи телефон дар ҷойҳои ҷамъиятӣ пурра огоҳ нестанд. шояд дарк намекунанд, ки рафтори онҳо метавонад барои дигарон нофорам бошад. истифодаи аз ҳад зиёди телефон ва вобастагӣ ба шабакаҳои иҷтимоӣ метавонад боиси нодида гирифтани қоидаҳои истифодаи телефон дар нақлиёти ҷамъиятӣ гардад. ҷавонон шояд то ҳадде ба олами маҷозӣ ғарқ мешаванд, ки атрофиёни худро фаромӯш мекунанд. мо ба телефони мобилии худ одат кардаем, аммо мо набояд фаромӯш намоем, ки истифодаи бемавриду нодуруст боиси нороҳатии дигарон мегардад. агар фикр мекунед, ки ҳатто дар нақлиёти ҷамъиятӣ низ бояд мусиқӣ гӯш кунед ё видео бубинед, пас аз гӯшмонак истифода намоед. дар ҳузури дигарон бобати мавзӯъҳои хусусӣ суҳбат накунед. дар нақлиёти ҷамъиятӣ хатари дастрасӣ ба маълумоти телефон аз қабили мукотиба, акс ё маълумоти шахсӣ вуҷуд дорад, зеро шумо вақте саргарми истифодаи телефони худ ҳастед, намедонед пушти сари шумо кӣ чашм ба телефони шумо андохтааст. истифодаи телефон дар нақлиёти ҷамъиятӣ метавонад талафи вақт бошад, зеро ин вақтро метавон самароноктар истифода кард. ба ҷои ворид шудан ба шабакаҳои иҷтимоӣ ё бозӣ дар телефон метавон китоб хонд, ё калимаҳои ягон забони хориҷиро ҳифз кард, ё ҳадди аққал аз манзараҳои атроф лаззат бурд. агар дигарон дар паҳлӯи шумо навореро бо садои баланд гузоранд ё бо овози баланд тариқи телефон суҳбат кунанд, ин шуморо нороҳат намекунад? шумо дар дохили нақлиёт аз телефони мобилӣ истифода мекунед? чӣ гуна? лайк гузоред ва наворо ба дӯстонатон фиристед. то нашрим ин баъда хайр.